Фурқат Юнусов зодаи шаҳри Хуҷанд буда машғулияти ҳамешагиаш танӯрсозист. Наздик 40 сол аст ки ӯ бо хоку пашм ва каланду асбобҳои кулолӣ ба мисоли ғундаку тавонча ошност. Ҳунари танӯрсозӣ ба ӯ меросист. ҷойи кории ҳунарманд бошад саҳни ҳавлии хонааш маҳсуб меёбад. мушкилии корашро бошад имрӯз ҳунарманд аз номусоид будани ҷойи корӣ медонад. ҳама чиз мерасад, фақат шахсан ман ба ҳам хонаю ҳам истиқоматию ҳам ҷойи кориде ҳамон ба сал инҷаҳо сал бетартиб устози ман манамино падарам Мухторҷон бӯво мана мо 5 фарзанд бошим агар 3 писар 2 духтар ҳакму мана касби падара давом додастим де. Мухтор Бобои 93 солро имрӯз хурду калон дар маҳалла ҳамчун бобои кулолгар мешиносанд. ҳарчанд имрӯз синнаш аз 90 гузашта бошад ҳам намехоҳад аз касби дӯстдоштааш даст кашад. Бобои кулолгар ҳафтае як танӯр месозад. асо дар даст нишастан ҷои офтобпанаҳ ва назорат бурдан ба танӯрсозии фарзандаш ин ҳам як кори ҳамешагии бобои кулолгар шудааст. Падарам мегӯянд ки чашми халқ ба хок чошида пулаша нагир, меҳнати ҳалол кун ки баракаёв кун, баъд сони нон мешавад, оилат ба сони нон пайдо мешавад мегӯянд. барои тайёр намудани як танӯр ҳунармандро лозим меояд якчанд марҳилаи кориро аз сар гузаронад. интихоби хок, майда реза намудани пашм, пошидани об ва бо пой позер кардани лое ки барои танӯрсозӣ омода карда мешавад. дар назар ин ҳама кори анҷом медода на он қадар вазнин метобад. чизоям сахт талаб мекунад, физически сахт. ягонта қасри варзиш ба рафтан шарт неман ба ҳаминҷа худаш қасри варзиш ҳам каратею ҳам боксу ҳамаш 3-4 марҳила тайёр кардани лой хок якумаш, дуюмаш пашма қима карда об андохтагӣ аралаш мекунем. ҳам нишон додем ки ҳам почак кади ҳам мана каланд кади мекашем, баъд почакка лагат кади мезанем. ин дуюмаш. сеюмаш лое ки пухтагӣ ҳай якта шолба гирифта кашида 3 маротиба чах када ва я лагат мекунем. ҳамон ба лой мепазад. бинобар гуфти ҳунарманд танӯрро онҳо бо намудҳои гуногун ва хоҳишу дархости фармоишгар месозанд. арзиши як танӯр бошад имрӯз аз 150 сомонӣ оғоз мешавад. пас аз шинонидани танӯр соҳибхонаро зарур аст 27 соат дохили он алав гузорад то оне ки минбаъд танӯри харидааш дер хидмат карда бошад. пушти нон хӯлиқчадор мешавад. нонро мечаспонанд, занҳо нонро меканам гӯнагар ё новоё ҳамин ёллоғ мегӯ ёллоғ ба пушт наметиҳад. вақте ки 27 соат мешавад сафол мешавад ҳамин остинчава ҳамт кунан қасар пушт метиҳад. чуа чунки сафол шудагӣ ва кулолгар имрӯз аз он нигаронӣ дорад ки насли ҷавон барои омӯхтани нозукиҳои ҳунари кулолгарӣ начандон зиёд аст. онҳо меоянд ва ба зуддӣ дар муддати кӯтоҳ боз мераванд. ёшо мебиёду кор вазми ёд мегирану вазнин гуфта патфта мебураванд. меҳнати сахте. фурқати кулолгар оянда нақша дорад ки мактаби кулолии махсуси худро кушода бошад ва дар он наврасону ҷавонони хоҳишмандро ба он ҷо ҷалб намуда аз нозукиҳои ҳунари кулолгарӣ ва танӯрсозӣ омӯзонида бошад. гузориши Луқмонҷӯраев, Бурхон Бурҳонов барои барномаи Ахбор 24.